ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Хонатеҷе, мардами ютуб, бачакҳои ғариб. Хулас ҳама каса хубен тинҷан. Ирӯз 24 август соли 2024 1000 рубл 115 сомону 50 дирам дар бонки Эсхата ба канали Хонатеҷе хуш омаден. имрӯза видеонавурда ҳастай бачаҳои азиз. Аз шаҳри Душанбе хонаҳо ва квартираҳо ҳастай, аз шаҳри Кулув ҳастай, аз ноҳияи Сангтуда ҳастай, аз ноҳияи Рудакӣ ҳастай, аз ноҳияи Вахш ҳастай, аз ноҳияи Панҷ ҳастай, аз ноҳияи Восеъ ҳастай, ноҳияи Рудакӣ, шаҳри Ҳисору Ваҳдат ҳастай. Хулас беҳад хонаҳои арзон аз шаҳри Русиям рӯӣ кардагӣ бародари азиз. Бо диққат тамошо кунен. дар ҳамо комментар нависен аз куҷо то чанд сума шумо дар хона дар кор пешниҳод мекунем. Барои реклама ҳатман муроҷиат бикунен. Заминай, мошинай, хонае 9997 ахириш WhatsApp рӯӣ кунед, рекламаш мекунем. ҳамин навори Хонатеҷе дар лайкҳо разанем бачаҳо, дар канал подписатсия кунен, эълонамо сар мекунем дӯстон. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бор равон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортонро равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо сохт саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, бачаҳо якум эълона сар мекунем. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки мақсад роҳимон кардем дар шаҳри Душанбе, территорияи ноҳияи Исмоили Сомонӣ. ҳамин доми 13 этажкада хона дар 6 этаж қарор дорад. як хонага 44 метри квадратни. ҳаминра метонен духхонагаам кунен. хулас соҳибиш қайд кардаге ки духхонага када мешавад. нархша 245 000 гуфтем, бо муомилаш мекунем. ватсапшон ахириш 4646 аз номи Хонатеҷе. ина занг занен. просто сентр шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ. ин нарх умуман нест бача азиз. занг занен пурсен. дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рудакӣ, Ленский район, кӯчаи Самадобод 2 да қарор дорад. масоҳати 6 сотиха, 3 дар хона, веран дорад. нархша 550 000 сомонӣ. анами хона бояд дарҳол савдо карда шавад. дӯстон, касоне ки хона дорен, замину, мошини, квартира, техникаҳо дорен, телефона баракӣ бигирем, видеонавор кунем, рӯӣ кунем, худохоҳад рекламаш мекунем. ино ба як умед рӯӣ карданге ки савдо мешавад. ҳама каса фавратски лайкҳоро биҷиқен, дар канали мо подписатсия кунен. ин хеле хонаҳо, ин хеле замино, квартираҳои арзон аз канали Хонатеҷе ва Савдо ТВ ёфта метонен. мо канал дорем Савдо ТВ, канал дорем Хонатеҷе. нашоти хона: свет пастани об ба соат ҳастаи дар даруни ҳавлӣ дорад. ошхона, ҳезмхона, мактаб дорад. 2 масҷид, духтурхона, 3 магазин, заправка дар наздикии ҳамин хона ҳастай. ҳоҷатхона, ҳамом дар дарунаш, 3 подвал, газхона ҳам дар даруни ҳамин хона ҳастай. ба нарх 550 000 сум муомилаи хубам дорад. хӯшай ҳаматон, касе ки мехара, ина марҳамат, ҳамон нафарое ки ҳамин территория хонахар ҳастанд, падилит кунен ё ки ҳамин ватсапшон рӯӣ кунен. ҳамин шахсият ба як умед рӯӣ карда ки савдо мекунем, ҳама каса дастгириш накарда. сеюмин эълони рӯза. хонаи фурӯшӣ, шаҳри Ҳисор, деҳаи Баракат, 130 000 сомонӣ. инами састаяни гуфтиям мардак. об свет дора, 6 сотих масоҳат, 2 хонача. хоб инами места хулас 988 ахириш 889 дастӣ 47 996. ватсап шонай метонен ҳози занг бизанен, бренда ҳози бихарен. хона дорои кухнӣ, баня ва оғил, мактабу мағоза, беморхона ҳамаш ҳастай. ҳуҷҷатҳо масъала 100%. нафари дар кора ки 130 000 бу муомила дорад. бита ҳамин хонашара ба номаш мекунем. ина марҳамат, зиндагӣ кунен. шаҳри Ҳисор, деҳаи Баракат. бачакҳои Ҳисор ҳам ҷо ҳастен, коммент данависен ки мо тамошо кесем шуморо. чорумин хонаи фурӯшие ки дар шаҳри Русия қарор дорад.
خانه فروشی است در روسیه، تورسکای اوبلاست، رایون خب رامشکی قرار داشته است. دهه الکسیوسکی 37 سوتیخ 4 خانه یورولیوکس 1,700,000 روبل روسی. просто тамошо кунен. Соседо мега ҳама тоҷикай. Соседко пони тоҷика мурд азиз. +7 925 ахираш 306 ватсапшон занг занен. Мактаб ва стадион, детский площадка наздики хонада 60 метр разница раҳи хонаву ҳамиҷо хулас дора. Об свет мушкил нестай. Ака дар Русия ягон ҷора камуна дора. ҳамсоё ҳама тоҷикан. Аз Москва то хона 200 километр раҳ разница дора. Клуби Душанбе. Ҳамиқа хулас бача азиз. ина касоне ки ҳамун тарафо хонахар ҳастен, силучайн як хеле мақсадо боша. Агар 1,700,000 ҷамъ мекунем мерен амира мегирем. 37 сотих масоат 4 дар хонаи фасон каги муомилаи хубам дора. айноми канали хона теҷе занг занен. ҳамин наворора бачако пропуска накунен, то охир тамошо кунен. мақсад нагзаронен. ҳастаен хонаое ки срочна фурӯшӣ ба нархи арзонак рӯӣ мекунанд. савдо мекунем, иншоалло мерава. ҳамин канали хона теҷе барои шумо ҳай. ай канали мо бисёр хонаҳо савдо мешавад бача азиз. мақсад хонаҳои арзон бисёр рӯӣ мекунам буда. анаи бародар мега ассалому алайкум дӯстон, ман да хонаи заминӣ 2 ё 3 хонага боша мегирам. 4 ё 6 сутих дар курай аз райони ноҳияи 5 боша то 150,000 сомона мехарам. у тарафта хонаҳо мақсад аз онанд, назар ба дигар ҷоҳо. мега хонаи хубтар боша, агар 200,000 ам боша мегирем. рақамҳои дастӣ +7 901 ай Русия прямои дастӣ занг занен. ёки +7 991 касоне ки ҳамин хели хонаҳо дорен 2-3 хонага 4-6 сутиха, ина марамат акара занг занен мехарад дӯстон азиз. панҷумин хонаи фурӯши имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки роҳи мон кардиам видеонавори фасон карда. шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Ортабози Калон. ака медонед ки иҷа яъне ки маҳаллаи Калонай 6 сотих 3 хона кардагӣ. 185,000 хели хонара мақсад ёфтанаш номумкинай. ватсапшон 151 ватсапи навбатӣ 91 31 айноми канали хонатеҷа занг занен. лайкора занен, дар канали хонатеҷа подписатсия кунен. ма бовар дорам ҳамин навори имрӯза 5-6 хона ҷошта савдо мешавад. просто интересоват ка ҳамин навор да вақте ки ҳам як 24-25 соат бигзара либоша занг занен, ҳамаш пашти савдо шага иншоалло. чунки канали хонатеҷа фақат барои шумора хизмат мекунад. кӯчаи масҷид мега. маҳаллаи Уртабоз, шаҳри Ҳисор, кӯчаи масҷид, кухни калидор баня дар дарунаш. подвали 3,5 ба 3, хонаҳо дуташ 3,5 ба 5, яташ 3,50 ба 3,50 детский комната ҳастанд. монтажи шкатур кардагӣ, об дора. соатаки ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. свет дар пеши хона мақсад мегирем мегзаронӣ. гирди хона забор маҳкам кардагӣ, ҳуҷҷатҳо 100%. маълумоти пурра оиди ҳамин хонача. 2 ватсап, яташ Тоҷикистон, яташ Русия, прямои ёки дастиам занг занен, ватсапшонам муроҷиат кунен. маъқул боша агар бигирем бача азиз. далши наворои моро тамошо кардан мегирем. беҳтарин хонаҳо ва квартираҳои арзон баҳри шумо. шашумин хонаи фурӯши имрӯза. аз замини фурӯшӣ будааст дар ҷамоати Гулистони деҳаи Сангтуда. хонаи 317 129,000 сомонӣ 3 сотих масоат +7 965 +7 931 ватсап ҳардаш ёки 904 дастӣ кор мекунад. дар наздикиш мактаб, масҷид, магазин дора. инами состояние яъне ки чанqa 3 сотих замин доштааст. хоб деҳаи Сангтуда ҷамоати Гулистонда қарор доштааст. касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хел замин дорен, ина пажалса зангават карда бигирин шава. ҳафтумин хонаи фурӯши имрӯза дӯстон азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоати 6 сотиха ба кирпичи хом лои блок вардоштиянша. 4 комната масоати 6 сотиха шаҳраки клуб маҳаллаи Савхозда қарор дорад. бачаҳои клубиё ҳастин амҷа. ина марамат 160,000 муомилаи хубам дора. кириша маҳкам кардагӣ, масоати хела калон 6 сотихам кам нестай. бози фақат 1,5-2 сотиха рол да бози кеса бародар азиз.
мақсади гап ки 6 сотих ҳам хеле ҳастад. хонаи фурӯши шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Совхоз пеши дарвозада қарор дорад. муомила мешавад. маълумоти пурра 35 ахираш айнуми канали Хонатеже зангават кунед. бо худохоҳ ягон сум арзонтон мекунам бачаҳо азиз. занг занед срочно, фақат срочно савдо мешавад. ҳаштумин хонае ки имрӯз мо наворуш кардем бародар азиз. хонаи фурӯшии дукомната масоҳати бениҳоят калони 8 сотиха. ноҳияи Вахш, бозори Багара. хеле ҷо ҳам будастан. ноҳияи Вахш, бозори Багарада қарор дорад. 150,000 сомонии тоҷикӣ меганша савдош мекунем. бо муомила хубам мекунемша. касе ки эҳтиёҷ ба ҳамин хона дорен, ба чакҳои Вахш ҳамҷоен тамошо кунед. срочно фурӯхта мешавад. ҳавлии фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, назди бозори Багара 100 метр амиқа мақсад разинсаи бозори Багара ва хона ҳастай. 8 сотих 2 ҳуҷра. маълумоти бештар бо телефон рақамҳои 556 00 3397 занг занед. хулас амиқа ёфтем, набор кардем. хоб номера барои реклама кардан, заминай, мошинай, хонаҳай, квартира, техника, аппарата чизе боша, агар дар WhatsApp ахираш 9997 рӯй кунед, худо хоҳад мо рекламаш мекунем. лайкотона по-братски бачако бизанен. дар канали мо Хонатеже подписатсия кунен. дар таги комментария нависен Хонатеже ба пеш, навору зуран, навору маъқулан. баъдан мо баҳри шумо Данғара рафтем. як хонаи фасони арзонака набор кунен, тамошо кунен. хонаи наҳам то охир бинен, тамошо кунен. ассалому алайкум дӯстони азиз. мана боз як хонаи фурӯшии дигар назди ҳавлигӣ барои шумо дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф. ана мактаби 84 аз синфи 1 то синфи 11. у тараф балниса масҷид где-то як 200 метр бордар азиз. хонаи имрӯзамон хоб пашти як 150 метр мерем. баъд шуморо бо нишон метем. иҷа магазин, иҷа магазин, иҷа магазин. 3 магазин дар пешиҷа. роҳи душанбе ин тараф роҳи Кӯлоб восе мешавад. хулас ус мерем бародар азиз. бо диққат тамошо кунед бародар азиз. иҷа карочи магазинай, ана иҷа магазинай, иҷа магазинай, инҷа трансформатор дараги. хай дӯстон азиз, хона дар инҷа. ина раҳ разинсаш. онаҷа мактаб, ана иҷа хона 100-150 метр раҳ разинса дорад. хоб дӯстони азиз, хона дар амиҷа. ана ҳамин хона нишон метем. ана иҷа поёнтар мактаб мешавад. хай шумода фаҳмондем. иҷа карочи ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф, номи пешинаш Ҷарбулоқ, номи ҳозираш Дурахшон 1, лави раҳи Калон. ина мардум ҳама зиндагӣ дора. масъалаи светшон бачаҳо умуман намебара, айсоби ки дар ҳами пеши ҳамин хона балнисаву хоб мактаб ҳастай. масъалаи обшам бародар азиз, то дохили хонаро овардагиаи ҳамсояҳо ҳама об доранд. дар дохили хонашон об доранд. ҳамин хона дӯстон азиз бояд чӣ дарҳол савдо карда шавад. хоҳиш ай ҳамаи нафарое ки моро тамошо мекунен, ина бо баҳри шумо шида ноҳияи Данғара омадем. ин хона беҳад хонаи арзонай, тамоми шароитош хубай дӯстон азиз. инам ҷоз медорем пешай ҳама бачаҳко ҳами по-братски лайкҳоро бизанен, ҳами каналда подписатсия кунен. баъдан дар ҳамун таги комментар нависен аз куҷо то чанд сума хона дар корай. мо худо хоҳад навори баъдна пешниҳоди шумо мекунем. дохили дарвоза мешем. ана ҳамин хона. гирди хона дӯстон азиз пони маҳкам кардагӣ, ҳама маҳкам. ана ҳамин хона. масоҳати хона бачаҳко 8 сотих масоҳат дорад. об свет. хоб поён оғили 3/19 оғили калон дорад. хоб ошхона, анҷомхона, ҳоҷатхона, бания ҳамаш иҷа баракӣ кардагиай. ана ин хона. ана ин хона бояд дарҳол чи савдо шавад. дарвозаи калон задагӣ. хулас дохили хона мешем. ана калидор.
اما خونه ها دوستان عزیز، نمی خونه. همین خونه چند با چنده برادر؟ 8 با 6 و 7 با 3. 7 با 3 هم خونه ها. این ریمونت خونه دوستان خیلی کمی پسند شد. سه در خونه دارین؟ 3 در خونه کلیدار. انا این خونهش چی؟ نمی قدر کردگی. ای درجه باز یک خونه‌چه ایگه هسته که اینجا خیلی اهل اویله زندگی داره برادر نشانتان نمیتیم. خلاص انا همین خانه باید چی؟ در حال سودا کرده شود. جای بهترین، جای زور. خب در اینجا باز برای گراج ماشین اینجا جا هسته دوستان عزیز. انا حولی هموار جای اگرود خیلی همه خیلی سستانی. نه باشخانه، انجامخانه، حاجتخانه، اوغیلی کلان کردگی فسانی خوشرو بخیر بایجا شما. انا همه خیر بچه عزیز. نجاش با انا اینجا آغل سن عزیز. آغلی کلانی خیلی مرغاش پدرکه کسانی که میگیرن. انا آغل درونش 3 با 19 های. اینجا چند های؟ هوا 20 با چند های؟ 20 با 6 های کراچی. خب خلاص دوستان عزیز انا همین خانه این همیشه کراچی باید چی سودا شود. خب برادر بازی مردم همه تماشا داره که نرخش شانسون باشه. 170,000 سومانی. 170,000 اگر از نومی کانال سودا تیوی زنگ زنیم با شما ده ارزان میکنم بچه‌ها. نه که سراش نه داکیومنتاش هم از 100% دوستان عزیز کمبود نداره. فقط زنگ بزنین اینا بگیرینشم. 170,000 با معامله خوبان دوستان دارم. لایک را مونیم بچه‌ها در کانال پادپیسات سکنین. اما داکیومنتاش هم یک بچه‌ها را نشون میدادیم با خوب میشید. اینا حجت، اینا سرتیفیکات، شهادتنامه، قرار، امضا و همش خلاص بچه‌ها هستن. خیلی میشوه انشاءالله معلومات پرش با همراهی صاحبش دوستان عزیز صحبت میکنین میگیرین. باقی در امان خدا باشین. برای کار بچه عزیز.